имрӯз 2 ноябр дар Кохи Борбад намоишфурӯши маҳсулоти хӯрока, молҳо барои хона ва хизматрасониҳои гуногун оғоз гардид ва ҳоло ҷараён дорад. Бояд гуфт, ки ин намоишгоҳ то 4 ноябр идома меёбад. Дар ин ҷо шумо метавонед маҳсулотҳои ширӣ, гӯшти, ордиву қаннодиро харидорӣ намоед. ҳамзамон ширкатҳои Артел ва Карчер барои шумо техникаҳои маиширо низ пешниҳод мекунанд. ҳамзамон Тавҳидбонк ва Душанбе Сити барои шумо хизматрасониҳои бонкӣ ва хизмати маиширо пешниҳод менамоянд. Марҳамат ба намоишфурӯши маҳсулотҳои ватанӣ. Холаҷон, салом алейкум. Салом алейкум. Дар ин ҷо нарху наво чӣ гуна аст? Чӣ харидорӣ намудед? Ба шумо писо омад ин намоишгоҳ? Нағз, бисёр нағз. Ман ҳам ҷоёда бисёртар мерам. Бисёр мада маъқулай. ҳозир шумо чиро бо нархҳои дастрасу арзон харидорӣ Дастрас намудед? арзон харидам, қаймоқ харидам. Ман ҳамин чизо харидам. Чӣ пешниҳод доред? Пешниҳод ҳамин бисёртар шаванд. Мо биёем охир. Пенсиямо бирасад ҳамин. ҳама чиз бо нархи арзон аст. ҳар чизи лозим буд гирифтем. Раҳмат барои ғамхории халқ, барои халқ ғамхорӣ мекунанд. Чӣ пешниҳод доред шумо? пешниҳод дорам, ки хай тез шавада мехалу халқ барои фарзандош, барои хӯрокӣ, барои хона, барои захира гирифта монанд майда чеда ҳамаш арзоне. Ташаккури зиёд. мо барои мардум, барои аҳолии уребчиҳои Комфортбебиро бо нархи дастрас дар ин намоишгоҳ пешниҳод намуда истодаем. намоишгоҳ чӣ гуна рафта истодааст? беҳад нағз, беҳад хушрӯ. Ина мо аз ҳамин намоишгоҳ хеле хурсандем. Инами вай харида истодем аз ҳамғаи молочная радость. Беҳад чизошон ба мазза. Баъд намоишгоҳи ташкилкунандагош додем раҳмат, ки беҳад хай хушрӯ. Ман да маъқул шуд. Ман дигароя намедонам. Пешниҳод дорем, ки хай оянда бо ҳам хуб бисёр шава намоишгоҳю ҳам хи дастгирии вай шава, соҳибкории ватанӣ шаваю. мо аз ширкати Озода Косметик маҳсулотҳои мо дар Хуҷанд истеҳсол мешавад. Ширкати ватанӣ ана мо ба тавои химия заниматься мекунем. Собун дорем, марҳамат бана рахша, допустим порошокҳо дорем, ҳар намуд автомат, ана ручной. Ширкати Газпром нефт Тоҷикистон молҳои истеҳсол кардаашро пешниҳод мекунанд. Марҳамат кофе, аз он ҷумла кофе, нӯшокиҳои энергетикӣ. мо намояндаи ширкати Покиза ҳасибҳои хубмона мардум ба пешниҳод карсодем. Мардум хуб қабул карсоданд маҳсулотҳои моро. имрӯз дар маъракаи имрӯза ширкати молочная радость зиёда аз 25 намуди маҳсулотҳои худро барои сокинони шаҳри Душанбе ва меҳмонони он пешниҳод карда шудааст, ки нархҳои пешниҳодшаванда нисбат ба бозору мағозаҳо имрӯз арзон буда. мақсади асосиаш албатта ин пешниҳод кардани маҳсулотҳои тару тозаи босифат мебошад ва мақсади дигараш бошад ин шиносоӣ пайдо кардан бо дигар соҳибкорону истеҳсолкунандаҳои ватанӣ. беҳтарин ягон камидач нест. Чӣ пешниҳод доред? пешниҳод дорем, ки тесташ шуда истад, чунки арзон назар ба магазин. мо аз ширкати Ател Авесто техникаи моишӣ, бытовая техника, мо дорем холодильник ҳаста, кондитсионер, газплита, мини-пеш, микроволновка, телевизор ҳаста, пилисос. ҳама намуди бытовая техника дорем. Марҳамат биёед ба нархҳои дастрас харидорӣ доред. намоишгоҳ то 4 ноябр идома меёбад ва мо ҳамаи шуморо интизорем. биёед ва маҳсулоти писандидатонро бо нархҳои арзон ва дастрас харидорӣ намоед.